Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз душанбе 20 феврал аст. Ман Хиромон Бақозода нашри имрӯзаи Ахбори Озодиро тақдими шумо мекунам. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден бо як сафари ғайримунтазира ба Киев рафт. Раиси ҷумҳури Украина Владимир Зеленский инро чун аломати пуштибонии ҳама украиниҳо ситоиш кард. Дар як рейди масҷиди Абу Ҳанифаи шаҳри Екатеринбург даҳо муҳоҷир ба ҳангоми намозхонӣ боздошт ва ба идораи полис интиқол дода шуданд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, мумкин аст марз бо Қирғизистон дар ояндаи наздик боз шавад. Бо ҳам ҳамсояхтам як камтарак муносибати баҳси ҷанҷол ба вуҷуд меояд, лекин бо гузаштани муддати як рӯз, 2 рӯз ё дери дер як ҳафта бо оштӣ шуда бо ҳамун кору фаъолият. Имрӯз бо як сафари аз пеш эълон нашуда президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден ба Киев, пойтахти Украина, сафар кард. Раиси ҷумҳури Украина Зеленский, Владимир Зеленский, гуфт, ки сафари Байден нишонаи бисёр муҳими дастгирии ҳама украиниҳо мебошад. Ин мулоқоти дуюми ду раҳбар баъди таҷовузи Русия ба хоки Украина дар ҳодисаҳои як сол пеш аст. Каюмар Сиато гузориш медиҳад. Ҷо Байден рӯзи 20 феврал бо ҳамтои украинияш Владимир Зеленский дар шаҳри Киев вохӯрд. Зеленский гуфт, ки сафари Байден аломати ниҳоят муҳими пуштибонӣ аз ҳамаи украиниҳо аст. Дидори Байден бо Зеленский дар кохи Маринский дар маркази Киев сурат гирифт ва онро намоише аз пуштибонии кишварҳои ғарбӣ аз Украина медонанд, ки Русия ба он тақрибан як сол пеш ҳамла кард. Раиси ҷумҳури Амрико низ дар баёнияе гуфт, имрӯз дар Киев аст то бори дигар ба аҳди собити худ барои демократия, соҳибихтиёрӣ ва тамомияти арзии Украина таъкид кунад. Байден гуфт, бастаҳои нави кӯмаки низомиро ба Украина эълон хоҳад кард, таҷҳизоте ки Киев ва шаҳрҳои дигари Украинаро аз ҳамлаҳои ҳавоии Русия эмин хоҳад дошт. Бисёриҳо интизор доранд, ки Русия дар ҳафтаҳои оянда ба зидди Украина ҳамлаҳои наверо оғоз мекунад. Сафари ногаҳонии Ҷо Байден ба Украина дар ҳоле аст, ки нирӯҳои Русия ба ҳамла ба иншооти низомӣ ва шаҳракҳои ғайринизомӣ дар шарқу ҷануби Украина идома медиҳанд. Дар айни замон Владимир Зеленский мегӯяд, нирӯҳои Украина дар ҷанг бо сарбозони рус дар атрофи шаҳрҳои Бахмуд ва Вулҳедари вилояти Донетск ба онҳо талафоти фавқулода ворид карданд. Бино ба гузоришҳо, нирӯҳои Русия дар ҳафтаҳои гузашта дар атрофи Бахмуд ва Вулҳедар талафоти зиёд доданд. Дар ин ҷангҳо сарбозони зиёде аз Украина ҳам талаф ёфтаанд. Ҳеҷ яке аз тарафҳо дар бораи талафоти сарбозонашон иттилои дақиқ намедиҳанд ва тасдиқи иддаоҳо дар бораи ҷанг ҳам мушкил аст. Шермуҳаммади Шоҳиён, раиси Додгоҳи Олии Тоҷикистон, охири ҳафтаи гузашта дар нишасти хабарии солонаш чанде аз парвандаҳои ҷиноиро шарҳ дод, ки сару садои зиёде барангехта буданд, аз ҷумла зиндонӣ кардани даҳҳо нафар аз фаъолони бадахшонӣ ва ҳам шикояти хабарнигор Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро, ки гуфта буд, зери озору шиканҷа гуноҳи нокардаро эътироф кардааст. Нигоре Фазлиддин дар ин нишасти хабарӣ ҳузур дошт. Аз зуҳуроти барои имрӯза ва оянда. Гуфтугӯ аз натиҷаи кори додгоҳҳои Тоҷикистон дар соли 2022. Дар қиёс ба дигар нишастҳои хабарӣ ба Додгоҳи Олӣ рӯзноманигорон камтар омаданд. Як баҳси асосӣ дар нишаст ба қазияи ду судя ё додраси боздоштшуда рабт гирифт. Хабарнигорон аз раиси Додгоҳи Олӣ пурсиданд, ки Ҳомиҷон Муҳаммадзода, раиси собиқи додгоҳи шаҳри Хуҷанд, 4 моҳ пеш ба 2 соли зиндон маҳкум шуд, вале чаро ҳоло дар озодӣ аст? 2 сол зиндонӣ ҷазо гирифтанд. Онҳо қариб як сол дар ҷойҳои маҳрумӣ аз озодӣ қарор доштанд ва қонунгузории кишвари мо муайян кардагӣ аст, ки дар кадом ҳолатҳо шахсе, ки маҳкум шудааст, пеш аз муҳлат аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ё озод карда мешавад, ё ба муассисаи ислоҳие, ки режимаш дигар аст, гузаронда мешавад, адои ҷазои ҷиноятӣ идома дорад. Бо кадом ҷиноятҳо? Раиси Додгоҳи Олӣ ҳамчунин хабар дод, ки баррасии парвандаи Рустам Саидаҳмадзода, додраси пешини додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, идома дорад. Саидаҳмадзода ба ҳукми сафедаш маъруф аст. Корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҳукми сафеди Рустам Сайдаҳмадзода ситоиш карданд. Раиси додгоҳи олӣ аз ин таърифҳо нороҳат буд. Баъди 9 моҳи эътирозҳо дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон раиси додгоҳи олӣ парвандаи онҳоро шарҳ дод. Шермуҳаммад Шоҳиён дар ин нишаст гуфт, додгоҳи олӣ 109 нафарро дар робита ба ҳаводиси Бадахшон ба зиндон маҳкум кардааст. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз саркӯби эътирозҳо ва мурофиаҳои пӯшидаи додгоҳии фаъолон аз Бадахшон борҳо нигаронӣ карданд. Қазияи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, аз мавзӯъҳои дигар дар нишасти хабарии додгоҳи олӣ буд. Ин рӯзноманигор дар номае аз дохили боздоштгоҳ навишт, ӯро сахт шиканҷа карданд, то гуноҳи нокардаашро ба гардан гирад. Намояндаи додгоҳи олӣ мегӯяд, шиканҷа шудани рӯзноманигор тасдиқ нашуд ва додгоҳ ӯро ба 7 соли зиндон маҳкум кард. Дар Тоҷикистон беш аз 400 додрас фаъолият мекунанд. Дар 10 соли ахир тақрибан 30 нафари онҳо барои содир кардани ҷиноят аз мансаб ронда шуданд. Дар пайи амалиёти маъмурони амниятии Русия дар шаҳри Екатеринбург даҳҳо муҳоҷир боздошту ба шӯъбаи полис бурда шуданд. Рейди мақомот дар масҷиди ба номи Абу Ҳанифаи Екатеринбург нисфирӯзии 17 феврал барпо шуд. Тавре аз наворҳои фиристодаи корбарони радиои Озодӣ бармеояд, низомиёни ниқобдор замоне ки муҳоҷирон дар ҳавои бози масҷид намози ҷумъаро мехонданд, онҳоро иҳота карданд. Шоҳидон мегӯянд, баъди адои намоз теъдоде аз муҳоҷирони ба шӯр омада талош карданд ҳалқаро рахна карда фирор намоянд. Барои боздошти муҳоҷирон низомиён ба ҳаво тир холӣ карданд. Валерий Горелых, сухангӯи полиси вилояти Свердловск, мегӯяд, 70 нафар дастгир шудаву барои тафтиши ҳуҷҷатҳо ба шӯъбаи полис интиқол ёфтанд. Горелых гуфт, чунин рейдҳо барои пешгирӣ аз терроризму ифротгароӣ ва муайян кардани муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар оянда ҳам барпо хоҳанд шуд. Мақомоти вилояти Суғд аз эҳтимоли ба зудӣ боз шудани гузаргоҳҳои марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон хабар доданд. Онҳо ҳафтаи гузашта зимни нишастҳои хабарӣ гуфтанд, ки суҳбатҳо бо мақомоти қирғиз дар ин бора ҳосили хуб додааст. Ҳанӯз маълум нест мавқеи мақомоти кишвари ҳамсоя чи аст. Марзи ду кишвар, ки шоҳиди муноқишаҳои хунин шудааст, тақрибан 2 сол боз баста боқӣ мемонад. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора тафсилот медиҳад. Сардори риёсати гумруки вилояти Суғд мегӯяд, ҳоло барои бозкушоии гузаргоҳҳои марзии Тоҷикистон бо Қирғизистон охирин омодагиҳо ҷараён дорад. Давлати ҳамсоя мақсадшон ҳамин аст, ки сарҳада кушоянд. Сарҳада ҳукумати мо набаста буд ва ё худошон бастагӣ буданд. Тараф омада, мисол, дар масҷиди мо намоз хондистам уже, ҳамин хелам уже эҳтимолияти кушоданаш аст ҳамин наздикиёда. Бо ҳам ҳамсоя хитам як камтарак муносибати баҳси ҷанҷол ба вуҷуд меояд, лекин бо гузаштани муддати як рӯз, 2 рӯз ё дери дери як ҳафта бо оштӣ шуда, бо ҳамун кору фаъолията бо ҳамсоягӣ ва идома медиҳем. Фурқат Хоҷазода, додситони вилояти Суғд, низ аз раванди хуби гуфтушунидҳо хабар дод. Ана дар ҳамин наздикӣ чӣ хеле ки мо вохӯрӣ кардем бо намояндагону фаъолони ҷумҳурии Қирғизистон, онҳо ягон мақсади вай ҷангу ҷанҷолу вай надоранд. Мо ҳам ҳамин хел, онҳо ҳам ҳамин бисёр хоҳиш карданд, ки ҳамин вай кушода шавада, ҳамин то ки мардуми мо озодона омада дар шаҳри Хуҷанд гашту гузор кунанд, аз ин вай маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ ё маҳсулотҳои ҳамин хӯрока хариду вай додугирифтшонро давом бутанд. Амнияти мардумро дар назди сарҳади давлатӣ таъмин намуданд. Дар аввали ҳамин моҳ Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, низ кори ҳайатҳои ду кишварро тавсиф ва аз созишҳои нав ситоиш кард. Дар пайи нигарониҳои сокинони назди марзӣ, Аҳмадзода зикр дошт, ки ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон ба созиш расиданд, ки дар наздикии сарҳад дигар тамрини низомӣ баргузор нахоҳанд кард. Дар пайи ин гуфтушунид ҳоло намояндагони ҳукумати Суғд мегӯянд, ки охирин музокираҳо дар сатҳи раҳбарони маҳалҳои наздимарзӣ ҷараён дорад ва натиҷаҳои хушҳолкунанда меорад. Моҳи декабри соли 2022 ва моҳи феврали соли 2023 гурӯҳи вохӯрии намояндагони давлатӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд бо вилояти Боткени Ҷумҳурии Қирғизистон сурат гирифт. Дар он нақша чорабиниҳои муштарак дар соли 2023 имзо гардид ва масъулини тамоми соҳаҳо, аз ҷумла мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои дахлдор, вазифадор шуданд вобаста ба масъалаи бароҳ мондани ҳамкорӣ ва пурзур намудани муносибатҳои дӯстона байни ду кишвар. Ҳарчанд то кунун аз ҷониби мақомдорони Қирғизистон дар ин бора изҳороте нашр нашудааст, мақомдорони тоҷик мегӯянд, кори комиссияи байнидавлатӣ хуб ҷараён дорад. Аз охири моҳи апрели соли 2021 марзи Тоҷикистону Қирғизистон баста аст. Сокинони наздимарзии Тоҷикистон дар суҳбат бо рӯзноманигорон борҳо тақозои рафтуомади бемонеа бо ҳамсояҳои қирғизтаборашонро карда буданд. Ин ду ҳамсоя кишвар тақрибан 1000 километр хатти марз доранд ва ба гуфтаи тарафҳо то ҳол зиёда аз 650 километр ё 70% он муайян шудааст. Бахши дигари сарҳад ҳанӯз маълум нест. Номуайянӣ ва даъвоҳои Тоҷикистону Қирғизистон бар сари замину обу чарогоҳ ҳар чанд вақт дар рӯстоҳои наздимарзӣ боис ба даргирӣ мешавад. Бар асари муноқишаҳо то кунун аз ду ҷониб даҳҳо кас кушта ва садҳо нафар захмиву бехонаву дар шудаанд. Як муассисаи бузурги имдодӣ дар ҷаҳон мегӯяд, агар пандемияи дигаре мисли COVID-19 такрор шавад, дигарбора кишварҳои ҷаҳонро ғофилгир мекунаду сабаби мусибат мешавад. Чуну чароҳои мавзӯъ дар гузориши Муъмин Аҳмадӣ. Тобутҳои қурбониёни COVID-19 дар Итолиё дар моҳи марти соли 2020, беморие ки дар саросари ҷаҳон миллионҳо нафарро кушт. Коронавирус, ки бо хуруҷ дар соли 2019 ҳамаи кишварҳоро ғофилгир кард, то кунун беш аз 750 миллион нафарро бемор карда, тақрибан 7 миллион нафарро куштааст. Карантину дигар чораҳои шитобкоронаи ҳукуматҳои дастопо хӯрда суръати сирояти вирусро суст кард, аммо ҷони садҳо ҳазор нафарро эмин нигаҳ доштан натавонист. Мутахассисон мегӯянд, мумкин аст айни мусибат ба сари инсоният биёяд, зеро кишварҳо омода нестанд. Аксари кишварҳо барои муқобила бо COVID-19 омодагӣ надоштанд ва ҳанӯз ҳам бисёре аз кишварҳо ба ҳар гуна хуруҷ дар оянда омода нестанд. Баъди гузаронидани 3 соли ваҳшатнок ҳеҷ гуна баҳонаи омодагӣ нагирифтан пеш овардан мумкин нест. Мо медонем, ки омодагӣ зиндагиҳоро наҷот медиҳад. Омодагӣ пешгирии аксуламал ва раҳоӣ аз вазъи фавқулода аст. Being truly prepared, therefore, means being ready to respond, to recover, and to learn lessons for the next time. Табдили майдонҳои варзишӣ ба бемористону ҷалби сарбозон барои муқобила бо COVID-19 монеи бедодгарии беморӣ нашуд, ки на ба пир раҳм карду на ба ҷавон. Ҳоло ҳам ба гуфтаи мутахассисон, такрори чунин фалокат, ки аз хушксоливу заминларзаву тӯфон бадтар буд, вуҷуд дорад. Дӯстон, шояд пандемияи дигаре наздик бошад. Умедворам нашавад, вале мо намедонем. 3 сол пеш мо намедонистем, ки пушти дарамон аст. Ба мо бо суръати бисёр сахт зарба зад ва зуд дар тамоми ҷаҳон паҳн шуд. Агар таҷрибаи COVID-19 омодагиро тезтар накунад, пас чӣ мекунад? Дар Тоҷикистон, ки хадамоти тандурустии заиф дорад, COVID-19 шифохонаҳоро аз беморон пур кард. Ҳукумат барои муқобила бо беморӣ аз хориҷ доруву таҷҳизот кӯмак гирифт. Коронавирус ба гуфтаи мақомот тақрибан 17 ҳазор нафарро бемор карду 125 нафарро кушт. Агарчи гурӯҳҳои афзоянда дар оромгоҳҳо воқеияти дигарро нишон медод. Соати 1 шаб, 2 шаб ҷобаҷо мекардем дар лаҳат. Барнома дар ҳамҷо ба поён мерасад. Худо нигаҳбон.